салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Валиҷон Шарифзода. Дар оғози барнома мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 бо мақсади дар сатҳи баланд дуир гаштани ин чорабини ҷаласаи кумитаи тадорукот дуир гардид. омодагии мактабҳо ба соли хониш ва қабули хонандагон. муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансур ба соли нави хониш омодаанд. идомаи тадбирҳои рушди ҳунармандӣ дар сатҳи маҳал. масъулини ноҳияи Фирдавсӣ ҷавононро бо ҳунарҳои мардумӣ ошно менамоянд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо. Дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо иштироки муовини якуми раиси шаҳр ҷаласаи кумитаи тадорукот оид ба баргузории намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 доир шуд. гузориш дар ин бора. бо иштироки муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ, муовинони раиси шаҳр, роҳбарони зерсохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт ва дигар масъулин ҷаласаи кумитаи тадорукоти намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 доир гардид. дар ҷаласа муовини якуми раиси шаҳр изҳор дошт, ки намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 7 июли соли равон бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ, тарғибу ташвиқи зарфиятҳои табиӣ, сайёҳию фарҳангӣ ва табобатию солимгардонии кишвар бахусус пойтахти он шаҳри Душанбе, омӯзиши таҷрибаи пешқадам, ҷалби сармоягузориҳои мустақими хориҷӣ, таҳкими ҳамкорӣ, дарёфти шарикони нав, ҷалби сайёҳони хориҷӣ ва дар сатҳи баланди ташкилӣ таҷлил намудани рӯзи умумиҷаҳонии сайёҳӣ доир мешавад. дар ҷаласа ба масъулини шӯъбаи рушди сайёҳӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, шӯъбаи рушди иҷтимоӣ дастгоҳи раиси шаҳр, шӯъбаи иттилооти дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, шӯъбаи технология ва коммуникатсия, корхонаи давлатии шаҳри ҳушманд, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Somon Travel, раёсати робитаҳои хориҷии дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, шӯъбаи ташкилӣ, ободонӣ ва кабудизоркунӣ, раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, раёсатҳои вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дастур дода шуд, ки бо мақсади дар сатҳи баланд доир кардани намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 чораҳои зарурӣ андешанд. муовини якуми раиси шаҳри Душанбе баргузории намоишгоҳро яке аз роҳҳои самараноки ҷалби сайёҳони хориҷӣ ва сармояи мустақим, инчунин ба таври беҳтар пешкаш намудани хизматрасонӣ барои тавсеяи ҳамкорӣ байни шаҳрҳо ва пойтахтҳо, субъектҳои хизматрасонии соҳаи сайёҳӣ ва доираҳои манфиатдор арзёбӣ намуд. маврид ба зикр аст, ки намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 соли дуюм аст, ки дар пойтахти кишвар баргузор мешавад. бо наздикшавии соли хониши 2025-2026 мутобиқ ба дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе оиди таъмири муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе, корҳои таъмирӣ ва сохтмонӣ дар муассисаҳои пойтахт ба анҷом расида, қабули хонандагон ба синфи як идома дорад. дар асоси супориши роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он ҳамасола пас аз анҷоми соли хониш дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаву олии таъмири ҷорӣ гузаронида мешавад. бо ин мақсад дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансур корҳои таъмирӣ анҷом дода шуд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ноҳияи Шоҳмансур аз ҷумлаи муассисаҳои таълимие дониста мешавад, ки корҳои таъмирӣ дар он ба анҷом расида, синфхонаҳо, утоқҳои кории роҳбарият, роҳравҳо ва намуди зоҳирии бино пурра омода карда шудааст. коргарон айни ҳол ба назм намудани лавҳаҳои иттилоотӣ ва аёниятҳои хониш машғул буданд. ҷои таъкид аст, ки бо мақсади муҳайё кардани шароити хуби таълиму тадрис дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ҳамасола дар таътили тобистона бинои таълимгоҳҳо таъмир карда мешавад. дар баробари таъмири синфхонаҳо, утоқҳои корӣ, роҳравҳо, синфхонаҳои лингафонӣ, инчунин беруни муассиса низ рангубор шуда, дар сайни он намудҳои гуногуни дарахтону ниҳолони орӯшӣ ва гулҳои мавсимӣ шинонида шудааст, ки то андозае намуди муассисаро зебо гардонидааст. роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ноҳияи Шоҳмансур иттилоъ доданд, ки барои қабули хонандагон дар соли хониши 2025-2026 пурра омода мебошанд. тамоми синфхонаҳо, роҳравҳои муассисаҳои таълимии ноҳияи Шоҳмансур рангубор карда шуда, тирезаҳои пластикӣ насб карда шудаанд. дар қисмати зиёди муассисаҳои таҳсилоти миёна корҳои зиёди тармиму таъмирӣ анҷом шуда, аз ҷониби омӯзгорон дастаҷамона корҳои покизагию тамизкорӣ идома дорад. инчунин дар баъзе аз муассисаҳои таълимӣ толорҳои маҷлисгоҳ ва толорҳои варзиш низ аз таъмиру аз навсозӣ бароварда шудаанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 79 низ омӯзгорон баъд аз анҷоми корҳои таъмирӣ ба қабули ҳуҷҷатҳои хонандагон барои синфи якум пардохтанд. то ин муддат муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 79
кӯдаконро барои синфи 1 қабул намудааст ва ин раванд чанд рӯзи дигар низ идома хоҳад кард. муассиса барои соли хониши 2025-2026 омода мебошад ва хонандагон метавонанд соли нави таҳсилиро дар синфхонаҳои таъмир гардида ва дорои талаботи имрӯзаи илмомӯзӣ оғоз намоянд. бо мақсади пешгирии қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста чорабиниҳои соҳавӣ амалӣ карда мешавад. дар идомаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ҳолати муомилоти ғайриқонунӣ ва қочоқи маводи мухаддир пешгирӣ ва мусодира гардид. шарҳи ҳамкасбонамон дар ин бора. ҷиноятҳои алоқаманд ба қочоқи маводи мухаддир ба амният ва суботи комил, оромиву осудагии ҷомеа ва саломатии ҳар як фарди ҷомеа хатари ҷиддӣ доранд. ҳамасола дар натиҷаи роҳандозии фаъолияти гусурдаи кормандони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ аз ҷумла Кумитаи давлатии амнияти миллӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ миқдори зиёди маводи нашовар мусодира гардида, интиқолу паҳншавии минбаъдаи он дар ҷумҳурӣ ва қаламрави дигар кишварҳо пешгирӣ карда мешавад. танҳо бо роҳи баланд бардоштани сатҳи маърифатнокиву ҳуқуқии аҳолӣ, гузарониндани корҳои тарбиявию фаҳмондадиҳӣ ва муборизаи дастаҷамъона, паҳншавии маводи нашовар дар ҷомеа пешгирӣ ва решакан мегардад. ин мубориза талошҳои муштараки аҳолӣ, ҳушёриву зиракии сиёсӣ ва ҳамкории мутақобилан судмандро бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ тақозо менамояд. дар идомаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ҳолати дигари қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи нашовар ошкор ва пешгирӣ гардид. зимни чорабинӣ аъзои гурӯҳи Нашаҷалоб Шаҳрванд Ташаев Шерзод Шарофиддинович санаи таваллудаш 1996 зода ва сокини деҳаи Саричашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир боздошт гардид. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии ӯ дар деҳаи Сарчашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода аз махфигоҳ дар 3 бор халтаи полиэтиленӣ дар ҳаҷми махсусан калон маводи нашовар дарёфт ва мусодира карда шуд. дар рафти чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ муайян карда шуд ки Ташаев Шерзод Шарофиддинович гурӯҳи муташаккили ҷиноятии Нашаҷалобро таъсис дода, бо истифода аз имкониятҳои ҳаммаслакони ҷиноятии худ Сапаров Шойберди Очилдиевич соли таваллудаш 1986, Бойқулов Азамат Абдураҳмонович соли таваллудаш 1991 ва Қодиров Ҷасур Салимович соли таваллудаш 1997 зода ва сокини деҳаи Сарчашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода маводи нашадорро мунтазам дастрас намуда, мақсад доштааст бо истифода аз минтақаҳои осебпазири хатти сарҳади давлатӣ онро ба кишвари ҳамсоя интиқол диҳад. Шойберди занг зад гуфт ки тарафи Шодмонқозоқ рафтан мерай гуфт 3 адад қобча маводи мухаддир буда. ман гирифтам хонаи худ ҷамоати 10-солагӣ деҳаи Сарчашма бурдам. хонада мондам маводи мухаддира рӯзи 6 август ва мана амнияти шаҳри Турсунзода дастгир карданд. бо пурсидан ки маводи мухаддир дар куҷо аст, гуфтам ки дар хонаи худам истодааст. ҷойша гуфтам, баъд рафтан гирифтанд. ташхиси ихтисосии шуъбаи экспертизаи судии агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муайян намуд ки маводи мухаддири мусодирашуда навъҳои ҳашиш ва афюн буда. вазни холисаш 45 килограммро ташкил медиҳад. оид ба ҳолати мазкур аз ҷониби раисати тафтишоти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д ва 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад. қайд кардан ба маврид аст ки моҳи июни соли ҷорӣ 3 нафар аъзои ин гурӯҳи трансмиллии Нашаҷалоб Эшмуродов Шоймардон Нарқузиевич, Бойқулов Одилҷон Абдураҳмонович ва Худойбердиев Ҷуманазар Маҳмадрахимович бо 70 килограмм маводи мухаддир боздошт гардида буданд ки тафтишоти пешакӣ нисбат ба онҳо идома дорад. имрӯз масъалаи мубориза бо маводи мухаддир бояд ҳамчун мубориза барои наҷоти фарҳангу ҳувият, асолати миллӣ ва ояндаи ҳар миллат дониста шуда. ҳеҷ фарди солимақлу бо фарҳанг аз иштироку саҳмгузорӣ дар пешгирии қочоқ, муомилот ва паҳнсозии маводи нашадор худро набояд дар канор гирад. кӯмаки беғаразонаи хешро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷиҳати аз байн бурдани омилони ҷиноят ва дар маҷмӯъ решакан кардани ҷинояткорӣ дариғ надорад. нигоҳдори иншооти коммуналӣ ва ҷамъиятӣ дар шаҳри Душанбе яке аз самтҳои муҳими фарҳанги шаҳрнишинӣ ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад бояд сокинони пойтахт аз худ маърифати баланд нишон диҳанд. чунин ҳолатро мо зимни наврбардорӣ дар сайни биноҳои сихоматии Бухоро 10-10А ва Бухоро 49 Исмоили Сомонӣ мушоҳида намудем. идомаи мавзӯъ дар матлаби ҳамкоронамон.
майдончаҳои варзишӣ ҷузъи таркибӣ ва иншооти муҳими солимгардонӣ дар шаҳраку маҳаллаҳо ба ҳисоб мераванд, ки оғоз аз соли 2017 бо дастури супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар назди аксари биноҳои истиқоматӣ бунёд шуданд. ана ин майдончаи варзишӣ дар суроғаи кӯчаи Бухорочил соли 2017 аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст. давоми ин ҳамасол онро сокинони биноҳои истиқоматии Бухоро 10, Бухоро 10А ва Бухоро 40 ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз рӯи таъйинот ва бо маданияти баланд истифода бурда барои хуб нигоҳ доштани он низ талош менамоянд. дар ин баробар канори майдонча ва саҳни бинои истиқоматиро сокинон гулзор намуда ва макони зебову диданӣ табдил доданд. ин ҳама дар ҳолест ки бемасъулиятии сокинон дар истифодаи он ва дуруст назорат накардан аз тарафи шахсони мутасаддӣ дар бархи маврид майдончаҳои варзишӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои дигар корношам гардиданд, вале сокинони ин биноҳо дастаҷамона барои тозаву озода нигоҳ доштани қисмати шаҳр саҳм мегузоранд. бояд гуфт ки чунин амал намунаи ибрат барои сокинони дигар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт гардад. ба гуфтаи сокинон, назорати ҳамаҷонибаи кӯдакону наврасон дар вақти муайяншуда истифода кардани майдончаи варзишӣ ва ташкили ҳашару корҳои ободонӣ боис ба он гардидааст, ки то ҳол ин майдонча дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. инчунин сарсабзиву зебоии мавзеъҳои сабзкории он низ таъмин гардидааст. ҷои таъкид аст, ки давоми солҳои охир бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахт зиёда аз 260 адад майдончаҳои муосири варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд, ки дар онҳо шароити зарурӣ барои машқу тамрини сокинони пойтахт, хосан наврасону ҷавонон фароҳам шудааст. гуфтанд ба маврид аст, ки баъди бунёди майдончаҳои варзишӣ дар назди онҳо бо иштироки наврасони сокинони биноҳои атроф бо мусоидати муассисаи давлатии риёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии пойтахт дастаҳои футболи хурд ташкил шудааст. дар ин майдонча низ пайваста мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ташкил карда мешавад. ин амал низ барои рушди варзиш замина мегузорад. сокинони биноҳои истиқоматии Бухоро 10, Бухоро 10А ва Бухоро 40 ноҳияи Исмоили Сомонӣ афзуданд, ки оянда низ талош менамоянд то ки барои беҳтар гардидани муҳити зист саҳми муносиби худро гузоранд. дар натиҷаи саъю кӯшишҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва фаъолияти бевоситаи кормандони муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе, технологияи коркард ва насби номлавҳа ва дигар маводҳои рекламавӣ беҳтар гардида, намои зоҳирии қисмати зиёде аз кӯчаву хиёбонҳои шаҳр симои ба худ хосро гирифтааст. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ҷаласаи кории муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе доир гардид. дар раванди он масъалаҳои вобаста ба насби номлавҳа ва дигар маводҳои рекламавӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. гуфта шуд, ки бо шарофати саъю кӯшишҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва фаъолияти самараноки кормандони муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе, технологияи коркард ва насби номлавҳаҳо ва дигар маводҳои рекламавӣ ба марҳилаи нав ворид гардида, симои қисми зиёди кӯчаву хиёбонҳои пойтахт бо намуди зебою ба худ хос оро ёфтааст. таъкид гардид, ки мақсади асосии татбиқи қоидаҳои ҷойгиркунии номлавҳаҳо ва дигар таркибҳои иттилоотию рекламавӣ ҳифзи симои зебои шаҳр, мутобиқ гардонидани онҳо ба меъёрҳои меъморӣ ва талаботи қонунгузорӣ, инчунин баланд бардоштани сатҳи фарҳанги рекламавӣ дар муҳити шаҳр мебошад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе як қатор тадбирҳои муҳимро амалӣ намудааст, аз ҷумла таҳия ва тасдиқи қоидаҳои ягона барои шакл, андоза ва ҷойгиркунии номлавҳаҳо, маъни ҷойгиркунии маводҳои рекламавӣ дар ҷойҳое ки ҳаракати нақлиёт ва пиёдагардонро халалдор месозанд ва ғайра. дар ин замина кормандони муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе ҳамарӯза назорат мебаранд, то тамоми номлавҳаҳо ва таркибҳои рекламавӣ ба меъёрҳои муқаррар гардида мувофиқат намоянд. ҳар як соҳибкор, ташкилот ва муассиса вазифадор аст, ки пеш аз насби номлавҳа ё реклама, лоиҳа ва макони онро бо мақомоти дахлдор мувофиқа намояд. дар натиҷаи чунин муносибати масъулона, симои шаҳр рӯз то рӯз зеботар гардида, Душанбе ба яке аз пойтахтҳои муосир ва ҷолиби минтақа табдил меёбад. муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе ҳамчун мақоми ваколатдор дар ин соҳа маҳсуб ёфта, фаъолияти худро дар асоси талаботи санадҳои меъёри ҳуқуқии соҳавӣ ва амру қарорҳои раиси шаҳри Душанбе ба амал мебарорад.
оид ба ҳифз ва таҳкими арзишҳои оилавӣ, баландбардоштани мақоми оила дар ҷомеа, тарғиби фарҳанги оиладорӣ ва таҳкими худшиносию ватандӯстӣ миёни насли наврас дар ноҳияи Сино мизи мудаввар баргузор гардид. гузориши навбатии барнома бо пайгирии ҳамин чорабинӣ омода шудааст. ба истиқболи ҷашни муқаддаси миллии 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва шӯъбаи кор бо занон ва оила дар Донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон ба номи Аболӣ ибни Сино таҳти унвони оила ва фардои дурахшон ҳамоиши маърифатӣ баргузор гардид. дар чорабинии роҳбарияти ноҳияи Сино, масъулини шӯъбаи кор бо занон ва оилаи ноҳия, намояндагони риёсати кор бо занон ва оилаи шаҳри Душанбе, намояндагони кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино, инчунин бонувону занони фаъоли ҳудуди ноҳия иштирок намуданд. Зимни суханронӣ аз дастгириҳои пайваста ва ғамхориҳои беназири пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон нисбат ба зан модар ёдовар шуданд. ҳамчунин нақши беназири занонро дар таҳкими оила ва рушди ҷомеа дар партави сиёсати созанда ва бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат таъкид намуданд. гузаштагони фарҳангсиристи мо дар ин маврид рисолату таълимоти хосаи худро эҷод карданд, ки дар тӯли таърихи чандин ҳазорсола пайваста амиқтару мукаммалтар гардидаанд. дар баробари ин оинҳои оиладории тоҷикон аз маросим ва суннатҳои дигари рӯзгори миллати тоҷик мисли ҷавонмардию футуват, озодагиву озодманишӣ, хайрхоҳиву накокурӣ ва инсонпарварию башардӯстиву адолатпешагӣ сарчашма мегиранд. сипас намояндагон ва бонувони рӯзгордида дар робита ба арзиши оила, хусусиятҳои пойдории он, сабру таҳаммул ва омилҳои мустаҳкамии робитаҳои хонавода суханронӣ карданд. таъкид гардид, ки оилаи солим пояи устувори ҷомеа ва заминаи асосии тарбияи насли созанда мебошад. дар фарҷом аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино ба як қатор бонувони фаъол барои саҳми арзанда дар таҳкими арзишҳои оилавӣ ва ҳамкории судманд сипоснома ва тӯҳфаҳои хотирмон тақдим гардид. дар дори нақшаи таздиқгардидаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ҷиҳати тарғиб ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, урфу одат ва анъанаҳои миллӣ вобаста ба пухтани таомҳои миллию маҳаллӣ аз байн рафта, духти даврию сӯзанӣ ва ташвиқи либоси миллӣ байни занону бонувони ҳудуди ноҳия дар маҳаллаи маърифати ноҳияи Фирдавсӣ бо ҷалби занону бонувони ҳунарманд дар самти омода намудани хӯрокҳои миллӣ, хӯришҳои болаззат ва ҳунари дастархонороӣ чорабинии маърифатӣ дӯир гардид. шарҳи ҳамкорнамон дар ин бора. дарёобод маҳаллаи ободу зебое дар канори шаҳри Душанбе, ки шомили ноҳияи Фирдавсии пойтахт аст. дар баробари корҳои ободониву созандагӣ сокинони он ба рушду тавсеяи ҳунармандӣ ва тадбирҳои дигари иҷтимоӣ низ саҳми муносиб мегузоранд. чорабинии навбатии ҷиҳати ташвиқи ҳунармандӣ ва тақвияти корҳои маърифатӣ дар ин маҳалла аз ҷониби шӯъбаи кор бо занон ва оила дар ҳамкорӣ бо шӯрои маҳалла ташкил карда шуд. гуфта мешавад, ки чунин чорабиниҳо барои омода намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона заминаи мусоид мегузорад. ҳамин аст, ки мунтазам дар маҳаллаҳо аз ҷониби бонувони соҳибтаҷриба чунин тадбирҳо созмон дода мешавад. намунаи ҳунарҳои мардумӣ, омӯзиши онҳо аз ҷониби ҷавонон аз мақсадҳои асосии ҳамоиш буд. дар раванди тадбири омӯзишии навбатӣ, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ, роҳбарияти риёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, масъулини сохторҳои марбутаи ноҳиявӣ, намояндагони сохтору бахшҳои ноҳияи Фирдавсӣ иштирок намуда ба соҳибзавқии ҳунари волои катбонуҳо ва дастони моҳири ҳунармандон баҳои баланд доданд. ҷои зикри хос аст, ки мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳо ашк гузоштан ба таъриху тамаддуни қадимаи ниёгон, ҳифз ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, бедор намудани ҳисси миллии ҳар як сокини маҳалла мебошад. нон ва маҳсулоти нонӣ, хӯрокҳои миллӣ ва амсоли он дар ин чорабинӣ аз ҷониби бонувони маҳалла дар сатҳи баланд омода карда шуд. дар ҷараёни ин тадбир ҳамзамон ҷавондухтарон низ фаъолона иштирок намуда махсусиятҳои онро аз худ намуданд. таваҷҷӯҳ ба ҳунарҳои мардумӣ ва идораи дурусти ин раванд боис ба он гардидааст, ки дар шаҳраку маҳаллаҳо шумораи зиёди ҳунармандон аз рӯи ин касбу пеша фоидаи хуб ба даст меоранд ва дар ин баробар барои муаррифии фарҳанги миллӣ саҳми шоёни худро мегузоранд. зимнан дар асоси нақшаву барномаҳои соҳавӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт чорабиниҳои ҳамсони омӯзишӣ бо ибтикори шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ташкил карда мешавад, ки дар он бештар ҷавондухтарону бонувон ҷалб мегарданд.
бо мақсади рушди камолоти шахсият, тарғиби тарзи ҳаёти солим, таҳким бахшидани дӯстию рафоқат ва омодагии ҷавонони синни давлатӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Мактаби Муттаҳидаи Техникии Ҷумҳуриявии Муассисаи давлатии мададгори мудофиаи Вазорати мудофиа мусобиқаи бисёр ҳарбаи ҳомиёни ватан доир гардид. Гузориши ҳамкасбонамон аз Маркази матбуот ва иттилооти Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. дар замони соҳиб истиқлолӣ бо мақсади мутобиқи талаботи қонунгузории низомӣ ба роҳ мондани тайёрии тодавлатии ҷавонон баҳри адои хизмати ҳарбӣ, иҷрои босифат ва саривақтии нақшаи сафарбарии давлатшавандагон ба хизмати ҳарбӣ тибқи эҳтиёҷоти ҷузъу томи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омода намудани мутахассисон аз ҳисоби ҷавонони синни давлатӣ тадбирҳои зарурӣ роҳандозиву амалӣ шуда истоданд. тибқи он айни ҳол ҷавонони синни давлатӣ аз ноҳияҳои шаҳри Душанбе дар Мактаби Муттаҳидаи Техникии Ҷумҳуриявии Муассисаи давлатии мададгори мудофиаи Вазорати мудофиа барои минбаъд ҳамчун мутахассис ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар намудани онҳо таҳсил намуда даври таълимии омодагиро гузашта истоданд. миёни давлатшавандагоне ки дар гурӯҳи махсуси Мактаби Муттаҳидаи Техникии Ҷумҳуриявии Муассисаи давлатии мададгори мудофиаи Вазорати мудофиа таҳсил намуда истоданду дар давлати тирамоҳии соли 2025 ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешаванд, мусобиқаи бисёрҳарбаи ҳомиёни ватан доир гардид. дар маросими тантанавии оғози чоравинӣ таъкид гардид ки дар фазои пойдории ваҳдати миллӣ тарбияи ҷавонони миллатдӯсту ватанпарвар ки барои ҳимояи марзу буми кишвари соҳиби истиқлоламон омодагии ҳамаҷониба доранд, аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатии ҷавонон ба шумор меравад. дар қисмати варзишии чоравинӣ ҷавонони синни давлатии пойтахт ки барои сафарбарӣ ба хизмати ҳарбӣ ки айни ҳол даври таълимӣ ва омодагӣ гузашта истоданд, миёни ҳам сабқат намуданд. дар ҷанбаси мусобиқа ғолибон аз рӯи ҳисоби даставӣ ва инфиродӣ бо диплом, медал ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон таҳти роҳбарии Марко Раҷини нахустин бозии худро дар мусобиқаи байналмилалии дӯстонаи ҷоми истиқлолияти Индонезия 2025 анҷом дод. ҳарифи якуми дастаи мо мунтахаби Индонезия буд. вохӯрӣ мусовӣ 2-2 анҷом ёфт. голҳои мунтахаби Тоҷикистонро Зариф Зарифзода ва Назрулло Ашурализода заданд. ҳарифи навбатии мунтахаби наврасони Тоҷикистон рӯзи 15 август тими наврасони Мали хоҳад буд ки дар даври аввал бар дастаи Ӯзбекистон пирӯз шуд. барои мунтахаби наврасони Тоҷикистон мусобиқаи дӯстона дар Индонезия марҳилаи омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон 2025 мебошад ки аз 3 то 27 ноябр дар Қатар баргузор мешавад. дастаи мо дар Давҳа бо дастаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Америка, Буркина Фасо ва Чехия вомехӯрад. тамошобинони гиромӣ, бо нашри ин матлаб расидем ба фарҷоми барномаи иттилооти вақт. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, саломат бошед.